салом. хабарҳои муҳими радиои озодиро аз рӯзи сешанбе 19 август ман хиромон ба қозода тақдим мекунам. аз як зиндони низома шадиди Тоҷикистон Фаридун Умаров, афсари собиқи милиса, озод шуд ки 2 сол пеш бо иттиҳоми қоҷоқи 42 кило маводи мухаддир ба 7 соли зиндон маҳкум шуд. Умаров бародари муовини раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон Мансур Умаров аст. бо қарори додгоҳ ҳукм 2 баробар коҳиш дода шуд ва ҳоло Фаридун Умаров бо қарори додгоҳ шартан ба озодӣ баромада муҳлати боқимондаи ҳабс 7 моҳи зиндонро дар шароити озодии шартӣ сипарӣ мекунад. наздикони Умаров мегӯянд ӯ ҳоло дар зодгоҳаш ноҳияи Фархор машғули муолиҷаву барқароркунии саломатӣ мебошад. Кумитаи андози Тоҷикистон дуюмин ширкати арзакунандаи хадамоти мобилро дар напардохтани андоз ва ҳам пинҳон кардани молиёт муттаҳам кардааст. аз ширкати Мегафон пардохти беш аз 18 миллион доллар ба ҳайси молиёти пинҳонмонда ва ҳам ҷарима тақозо шудааст. ин иттиҳомро ширкати русӣ қабул надорад ва мегӯяд ки мувофиқи қонунгузории Тоҷикистон сари вақт тамоми молиётро пардохт мекард. қарор аст рӯзи 20 август фардо додгоҳи иқтисодии шаҳри Душанбе ба баррасии шикояти ширкати Мегафон зидди Кумитаи андоз шурӯъ кунад. аз ин пеш ширкатҳои мобилии Вавилон ва ҳам Сазидания дар айни чунин иттиҳом гунаҳкор шуданд. мақомоти беҳдошти Тоҷикистон мегӯянд вуруди маводи доруҳои тақаллуби ба Тоҷикистон дар соли ҷорӣ 3% афзуда дар маҷмӯъ 85 навъи доруҳои воридшаванда ба гурӯҳи ин гуна маводи машкук дохил мешаванд. хадамоти назорати давлатии фаъолияти фарматсевтӣ мегӯяд дар маҷмӯъ ба Тоҷикистон беш аз 19 500 навъи маводи доруҳор аз кишварҳои Беларус, Русия, Украина, Чин у Ҳинд ва Покистон ворид мешавад. дар миёни доруҳои тақаллуби нави доруҳои қалб ҳам ном бурда мешаванд. از قسم مواد دارو که جایگاه استانداردها نبودن قسم آنها در وقت ریت گذارنده که سنجش مؤسسه فارماسیوتی دریافت کرده شده بود. از آن جمله مواد فعال بیولوژی امگا 3 امگا 6 امگا 9 پاراستامول دوکساتیکلین مواد دارو میلگرانکر جایگاه استانداردها نبودن. бо ин вуҷуд мақомоти Тоҷикистон намегӯянд ки доруҳои тақаллубӣ ки аз фурӯши он маъмулан тоҷирони сиёҳ манфиат мебинанд тавассути кадом роҳҳо вориди кишвар мешавад. бо наздик шудани соли нави таҳсил дар мактабҳои ҳамагонии Тоҷикистон дар миёни волидон рақобат барои мактабҳои боэътибор идома дорад. волидон мегӯянд ки ба хотири сифати таълим тарҷеҳ медиҳанд фарзандонашон дар мактабҳои вижаи хусусӣ ва ё мактабҳои ҳамагонии русӣ таҳсил кунанд. дар Тоҷикистон 26 мактаби русӣ ва ҳам 132 мактаби омехтаи русӣ бо забонҳои тоҷикӣ, узбакӣ, англисӣ ва ё қирғизӣ фаъолият мекунанд. ولی خوندن آسان میشه و یا خواندن در خارج تاجیکی و این تاجیکی و افشار تاجیکی نمیدونم اینا یک جایی داده نمیتونم روسی و دادستان اگه روسی نباشد خیلی تاجیکی باید مجبور میشیم که روسی دادن вазорати маориф мегӯяд ки дар мактабҳои русӣ ҳудудан 163 000 шогирд таҳсил мекунад ки баъзе аз фанҳо бар асоси барномаҳои таълим дар мактабҳои русия ба роҳ монда шудааст. таваҷҷӯҳ ба омӯзиши забони русӣ бо афзоиши шумори муҳоҷирони корӣ дар русия ҳам иртибот мегирад. рӯзи 19 август дар шаҳри Теҳрон Симини Беҳбаҳонӣ бонуи ғазали Эрон дар синни 87 солагӣ даргузашт. сабаби маргаш бемории тӯлонии роҳҳои нафас ва қалб гуфта мешавад. ӯ ғазалсарои шинохтаи эронӣ буда эҷодиёташ мояи ифтихори овозхонҳову шоирони тоҷик ҳам шудааст. шеърҳои ӯро ҳунармандони маъруф Зафар Нозим, Одина Ҳошим, Ҷурабек Муродов ба оҳанг дароварданд. исфандиёри назар муҳаққиқ ва адиби тоҷик ки ҳаққи чопи ашъори Симини Беҳбаҳониро дар Тоҷикистон дорад, аз таҷрибаи ҳамкорӣ бо бонуи ғазал чунин ёдовар шуд. бо касби иҷоза аз худи Симин мо тавонистем ки 9 китоби шеъри хонум Симинро дар як муҷаллад зери унвони як доман гул соли 2008 аз тариқи нашриёти Ирфон ба чоп расонем ки дастрасии комил ба хонандаи тоҷик пайдо кунад. раҳбарияти иттифоқи нависандагони Тоҷикистон номаи тассалияти аҳли адаби тоҷикро ба Эрон ирсол кардааст.
ва барои дарёфти видео ва ахбори бештар ба сайти интернетии радиои озодӣ саҳифаҳои мо дар фейсбук, твиттер, ютуб ва замимаи телефони ҳамроҳ муроҷиат кунед.